салом ба беҳтарин ҷомеаи футболӣ. дирӯз дар пан лигаи беҳтарин чанд бозии ҷолиб гузашт ва имрӯз мо онҳоро муҳокима мекунем. мо лаҳзаҳои муҳимро мебинем, тактика ва бозиро таҳлил мекунем ва фикрҳоямонро мегӯем. аммо пеш аз он телеграм канали худро ёдрас мекунам. дирӯз ман бозии Вулверхэмптон ва бо Ливерпулро бо пахши мустақим нишон додам, инчунин дигар бозиҳои муҳимро ҳам. агар мехоҳед имрӯз бозии Барселона бар зидди Райо Великаноро бо сифати баланд тамошо кунед ва онро бо дигар мухлисон муҳокима намоед, ба телеграм канали ман обуна шавед. ҳамеша пахши зинда ва таҳлили бозиҳо дар он ҷо ҳаст. ссилка дар комментария ва описанияи ин видео гузошта шудааст. аз шумо мисли ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан, аз он бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. акнун дар ягон ҷо ба аз дуршинед, мо бошем сар мекунем. Ливерпул бар Вулверхэмптон 2-1 ғалаба кард, вале агар фақат нимаи дуюмро бинем, шояд Ливерпули нимаи аввал ғолиб шуд. чаро? зеро дар нимаи дуюм даста умуман бозӣ накард, ҳамагӣ 0 зарба ба дароза. ин чӣ ҳолат аст? дар аввал ҳамаи чиз хуб буд. Луис Диас дар дақиқаи 15 ҳисобро кушод. Ливерпул фишор меовард, мавқеъи холӣ ёфта ҳамла мекард. дар охири нимаи аввал пеналти гирифтан ва Салоҳ бо боварӣ онро иҷро намуд. бо ин гол ӯ рекорди Ҷерардро барои пеналтиҳои ба ҳадаф расонда баробар кард. 32 гол дар АПЛ аз пеналти. офарин Сала. ҳисоб 2-0 шуд ва ҳама фикр карданд ки ҳоло бозӣ ором мешавад, вале пас аз танаффус нимаи дуюм яке аз бадтарин дар 20 сол. ман чунин бозии заифро ба ёд надорам. мувофиқи омори Опта, ин яке аз бадтарин тайме буд ки Ливерпул дар Энфилд анҷом додааст. ҳатто як зарбаам ба дарвоза назаданд. охирин зарбаи Ливерпул дар дақиқаи 43 буд. пас аз он даста комилан ором шуд. дар ҳамин ҳол Вулверхэмптон 13 зарба зад ки якеаш гол шуд. агар боз як голи дигар мезаданд, Ливерпул ҳамагӣ як хол мегирифт. чаро ин ҳолат рӯй дод? якум, даста хаста ба назар мерасид. шояд Слот дастур дод ки бо ҳисоби 2-0 эҳтиёткорона бозӣ кунанд. дуюм, травма ва набудани бозингарони асосӣ таъсир мерасонанд. ба назар мерасад ки даста наметавонад ҳамон суръати аввали мавсимро нигоҳ дорад. минбаъд чӣ мешавад? давраи хеле муҳим. бо вуҷуди нимаи дуюми баъд, Ливерпул аллакай 21 бозӣ бебохт дар АПЛ бозиҳоро идома медиҳад. даста пешсаф аст, вале Арсенал танҳо 7 хол қафо аст ва интизори хатоҳои Ливерпул мебошад ва шояд ин хатоҳо дар бозиҳои наздик рух диҳанд. ба тақвим нигаред, Астон Вилла бозӣ дар меҳмонӣ, яке аз беҳтарин дастаҳои мавсим дар майдони худ. Манчестер Сити низ дар меҳмонӣ, бозии хеле мушкил. Ньюкасл дар майдони худӣ барои ҷой дар Лигаи Чемпионӣ онҳо мубориза мебаранд ва бозӣ хеле сахту сангин мегузарад. дар ин се бозӣ холҳои зиёдро аз даст додан мумкин аст. агар Ливерпул 7 хол гирад, олӣ, вале агар 4 ё 5 хол гирад, Арсенал наздик мешавад. пас аз ин давра тақвими Ливерпул осонтар мешавад, вале бозии асосӣ дар моҳи март бо Арсенал аст. хулоса, якум, Ливерпул бо мушкилотам ғалаба кард. ин хоси чемпионҳост, аммо ҳамеша чунин бурд кардан ғайриимкон аст. дуюм, Салоҳ бозам таърих сохт. 101 гол дар Энфилд дар АПЛ. фақат Анри ва Агуеро дар як майдон бештар гол доранд. сеюм, тақвими душвортарин санҷиш. Астон Вилла, Сити, Ньюкасл, дар ҳамин бозиҳо ҳамаи чиз ҳал мешавад. мухлисони Ливерпул ба даста бовар доранд. агар ин давраро бе мушкилот гузаронанд, пас ҳамаи чиз дар бозии Ливерпул Арсенал ҳал хоҳад шуд. Манчестер Юнайтед боз мағлуб шуд. 3 бохт дар 4 бозии охирин, ҷои 15-ум дар ҷадвали АПЛ, 8 бохт дар 14 бозии аморим. ин воқеияти нави даста аст. агар пештар Юнайтед барои Лигаи Чемпионӣ мубориза мебурд, ҳоло ҷадвалро дароз мекунад ки ҷои онҳоро дар он бинанд. Манчестер Юнайтед ба меҳмонии Тоттенхем рафт ва боз натавонист чизе нишон диҳад. аллакай дар дақиқаи 13-ум Ҷеймс Мэдисон гол зад ва ин ягона голи бозӣ шуд. Юнайтед ҳатто кӯшиш накард ки ҳисобро баробар кунад. чизи аҷиб ин аст ки аморим ҳамагӣ як ивазкунӣ анҷом дод. он ҳам дар дақиқаи 91-ум ӯ Каземироро гирифт ва бозингари 17-сола Чидо Оби Мартинро аввалин бор ба майдон баровард. дар захираҳо ғайр аз Линделё фақат футболбозони ҷавон 17-19 сола буданд. ин дигар Манчестер Юнайтед нест, ин як дастаи ҷавонон бо якчанд собиқадорон аст. гарначо боз як бори дигар ноумед кард. дар тамоми АПЛ ӯ аз ҳама бадтарин нишондиҳандаи истифодаи ҳолатҳои голзанӣ дорад. танҳо 2 гол аз 14 имконияти равшан. ҳоло МЮ дар ҷои 15-ум аст. Тоттенхем онҳоро гузашт. агар ҳамин хел идома ёбад, бояд бештар ба поён нигарем, на ба боло. то охири мавсим 13 бозӣ боқӣ мондааст ва агар Ипсвич ва Лестер каме беҳтар шаванд, ҳатто онҳо метавонанд Юнайтедро гузаранд.
бадбахтона ин проблема як мавсим нест, балки якчанд сол аст ки даста поин меравад. Ин буҳрони амиқ аст. Ҳатто Тенха ки бисёр танқид мешуд, ҷоми Англияро мегирифт ва барои Лигаи Чемпионӣ мубориза мебурд. Ҳоло бошад, ба қарибин мухлисон бо гирия ӯро ба ёд меоранд. Ширкатҳои букмекерӣ аллакай омодаанд ки кадом мураббӣ аввал аз кор ронда мешавад. Дар рӯйхат Руд ва Нистерлой ва Энҷ Пастекаглу дар ҷойҳои аввал. Амурим низ дар байни 5 нафар аст, яъне ӯро ҳамчун мураббии эҳтимолии барканоршаванда мебинанд. Як саволи муҳим: чаро Амурим розӣ шуд ки дар миёнаи мавсим ба Манчестер Юнайтед биёяд? Ба ӯ гуфтанд ё ҳозир ё ҳеҷ гоҳ ва ӯ бовар кард. ҳолон ки метавонист дар Спортинг бимонад ва тобистон ба дастаи воқеан пурқувват гузарад. Акнун бошад, ӯ ба худ бовар надорад. Даста суқут мекунад, вале ӯ қариб ҳеҷ чизро тағйир намедиҳад. Ҳеҷ як тактикаи нав, ҳеҷ як роҳҳои дигар. Ҳамагӣ интизор аст ки вазъ беҳтар мешавад. Чӣ мешавад? 22 феврал бозӣ бо Эвертон. Агар МЮ боз мағлуб шавад, вазъият бозам бадтар мешавад. Бозии оянда бо рақибони шадид аст ва агар чизе тағйир наёбад, шояд воқеан ба мубориза барои зинда мондан дар АПЛ расад. Айни ҳол МЮ на дастаи Лигаи Чемпионӣ, балки як дастаи монанд аст ки вақти он расидааст ки дар чемпионшип аз сар зинда шавад. Ювентус бо ҳисоби 1-0 Интерро мағлуб кард. Ин танҳо як ғалаба нест, ин низороти қавӣ аз тарафи Юве буд. Даста пас аз 6 бозӣ бори аввал Интерро шикаст дод ва боз ба чоргонаи беҳтарини серия баргашт. Ҳар ду даста хуб бозӣ карданд, вале ҳамаи чиз пас аз танаффус тағйир ёфт. Юве дар нимаи дуюм бозии хеле босифат нишон дод ва вақте Интер мехост ба пеш ҳаракат кунад, аз хатои онҳо истифода бурд. Дар дақиқаи 74 Франсишко Консенсау ба майдон ворид шуд ва голи ғалабавӣ зад. Ин бача ҳақиқатро тағйир медиҳад. Дар бозии гузашта бар зидди ПСВ омад ва пирӯзиро овард. Ҳоло бошад, худаш гол зад. Оё беҳтарин хариди Ювентус дар моҳои охир? Хеле эҳтимол аст. Баъди гол Юве хуб дифоъ кард ва ба Интер имконият надод. Ин ғалаба имкон дод ки Ювентус пас аз 4 моҳ боз ба байни 4 дастаи беҳтарин баргардад. Ҳоло ҷадвали мусобиқа чунин аст. ҳоло Ювентус аз ҷои аввал 10 хол қафо аст. Агар даста боз ғалабаҳои пайдарпай ба даст орад, кӣ медонад, шояд мубориза барои скудетто бозам ҷолибтар шавад. Аммо Интер мушкилӣ дорад. Даста аз 4 бозии охирин фақат як бор ғолиб омадааст. Пештар онҳо дар 3 моҳ танҳо як бор мағлуб мешуданд. Ҳоло бошад, 2 бох дар 3 бозии охирин. Ин бадбахтии февралӣ аст. Беҳтарин бозингарони бозӣ Нико Гонсалес бисёр кор кард то охир давид ва мубориза бурд. Вейга бозии босифат бисёр хуб ба ҳамла пайваст. Коло Муани афсонавӣ дар ҳамлаи голӣ аҷоиб бозӣ кард. Ӯ комилан ба тарзи бозии Ювентус мувофиқ аст. Танҳо афсус ки даста имкони хариди доимии ӯро надорад. ПСЖ баъд аз чунин бозӣ маблағи калон талаб мекунад. Чӣ дар пеш аст? Ювентус ҳоло дар шакли хуб аст. 4 ғалабаи пайдарпай. Бозии навбатӣ бар зидди ПСВ хоҳад буд. Боз як санҷиши ҷиддӣ. Интер бояд фавран вазъро беҳтар кунад. 22 феврал бозӣ бо Ҷеноа. Агар боз холҳоро аз даст диҳанд, шанси чемпионӣ бозам камтар мешавад. Хулоса, якум, Ювентус комилан шоистаи ғалаба буд. Нимаи дуюмро олӣ бозӣ кард. Дуюм, Интер бозам дар моҳи феврал заиф шуд. Ин бори аввал нест. Сеюм, Франсишко Консенсау қаҳрамони бозӣ. Чорум, Ювентус ба чоргона баргашт ва агар ҳамин хел давом диҳад, барои ҷойҳои баландтар ҳам мубориза мебарад. Мавсим бозам шавқовартар мешавад. Антони 3 бозӣ пайдарпай гол мезанад. Ниҳоят ӯ нишон медиҳад ки чӣ тавоноӣ дорад. Бетис ӯро ба иҷора гирифт ва ҳоло ин як тасмими беҳтарин ба назар мерасад. Дар дақиқаи 51 Антони ҳисобро кушод ва дар дақиқаи 69 ба Марк Рока паси голӣ дод. Дар натиҷа Бетис 3-0 ғалаба кард ва Антони бозам беҳтарин бозингари бозӣ интихоб шуд. Пештар ӯ бар зидди Селта ва Гент гол зада буд. Ҳоло бошад, ба дарвозаи Сосидад ҳам гол зад. Дар Ла Лига ӯ 3 гол дар 4 бозӣ задааст. Мо кай охирон чунин Антониро дида будем. Чаро ҳоло ӯ хуб бозӣ мекунад? Ин хеле равшан аст. Бетис дастаи мувофиқ барои ӯст. Футболи ин ҷо бештар бо техника ва бозии зебо асос ёфтааст. Ла Лига аз ҳама бештар ба услуби ӯ мувофиқ аст. Дар ин ҷо фишори сахт ва давиданҳои пайдарпай АПЛ нест. Бештар диққат ба техника дода мешавад. Ягон кас ба ӯ фишор намеорад. Дар МЮ ӯро бо нархи 90 миллион евро харида буданд ва ин масъулияти вазнин буд. Дар Испания ӯ танҳо аз футбол лаззат мебарад. Натиҷа, ӯ бо боварӣ бозӣ мекунад ва ин
ин фавран натиҷа медиҳад. ҳоло саволи асосӣ, оё Антони ба Манчестер Юнайтед бармегардад? Дар Англия ӯ ба як муҳити нодуруст ва дар вақти нодуруст омад. ӯро бо нархи 90 миллион харида буданд ва ин як фишори сахт буд. Дар АПЛ бояд зур, серҳаракат ва пурқувват бошӣ, аммо дар Ла Лига маҳорат ва техника муҳимтар аст. Бразилиҳо дар ин ҷо худро беҳтар эҳсос мекунанд. ҳоло Антони дар чемпионате бозӣ мекунад ки воқеан ба ӯ мувофиқ аст. агар ӯ ҳамин тавр давом диҳад, Бетис шояд кӯшиш кунад ки ӯро доимӣ харад ё дигар дастаҳои Ла Лига ба ӯ таваҷҷӯҳ мекунанд. саволи асосӣ, Аммо омодааст ки ӯро фурӯшад? Дар Англия ӯро масхара карданд, аммо дар Испания ӯ бозингари сатҳи баланд шуда истодааст. шояд беҳтар аст ки ӯ ҳамеша дар Ла Лига монад. ба ҳамин тамом бовар дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, то боздид.